салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. чӣ хеле ки мебинен болои столи мо пури борай, борои мо омада раст. си чизои заказ кардагим да иҷа 4 линейка, 3 линейка мужскояй. Шава суратоша ма мемонам. Двойкан, спортивни, инеш 100% хлопка, инеш грим трикотажа, трикотажа гауси хушруай. Ҳоле ки шуда нишонтон метавонем дертар духтаро болои стола холӣ карда. Даиҷа 6 линейка гӯем ваяй занона. Занона ҳастай. Май ҳамаш якта-як шудам размерои майдаша. Оси ма да манекен пушонда якта-якташ мо да нишон метем. Инҷа да якта штапелша пушондагӣ мози размери 44 духтаро. Вай дафъа якта сирхи ҷигари буд. Гӯем ҳамқа клиенташ бисёр шид. Барои ҳамин бо ма сирхи ҷигари заказ кардам. Турецки штапля. Бинен духташ шихру инҷош попозадагӣ. Беҳад базеб духташ. Инаҳа остиношам. Попозадагӣ инаҷошу. Баъд резинка дора. Дар рози хушруай. Медонам ки чизи кушода бисёр гӯем талабгораш. Оз навай упаковкаш кушодам. Камтар ҷинҷа. Аз ихча мепартоя. Бениҳоят штапли хушруай. Качестваш ва пише гӯем турецки штапля. Размери 44 оз да модель. 44. Баъд 46 ҳастай, 48 ҳастай, баъд 50 ҳастай духтаро. Ина 46 ҳастай, 48, 50 ҳастай. Ҳозираша. Ҳозир яку агар ки шиносо чандташ омаданиян хона, агар омада ки гиран, мумкин ки намона ҳамаш. Ҳозир наличи гӯем ҳар 4 размераш ҳастай. Ҳозир ма борора як соат пеш овардам. Сразу видео када гуфтам партам шумода ба қафои дига корум шам хел дарозай то замина гӯем то пола. дӯстони азиз, инаи ҳастай бо бинен чӣ хел модели хушрӯ. Пешам хеглчуҳо, остинош гӯем ваяй. Сиёҳай қадаш инам хали шоколадни хали гӯем тёмнитарай. Бинен чӣ хел базебай. Размери 46 айда модель. Ина пешам хел тигмаҳай, неки и абманка гӯем духтагие айдарун. И тигмаош гӯем ваян. Ина бинен духтагие хушрӯ маҳкам то поёна маҳкамай. Духтагие ина то поёнаша маҳками духтагии хушрӯ. Материалаш да пише гап нестай. Ранги мегӯи паладнои ғавсай. Гӯем паладнои ғавстари хеле бақувваттарай. Номи вайш айдум буромад материалаш. Агар ки вайша да видео да болои видео менависам худо хоҳад. Летная лакоста ам хеле навистагӣ буд ба фикрам. Инам хел миёнша хоҳен мебанден, нахоҳен не. Инам хел ҳозир набаста бо нишонтон метиям. Инам хел баъзе баг меиста духтаро бинен беҳад материалаш мада маъқул шид. Инаи штаплое ки гӯем штапле ки дароз нишон додам, инаи сирх гӯем ин хиёл мекунам камтар дарозай. Ира мумкин калта кардан дар кор. Инаи модел. Ира ба фикрам калта намекунӣ. Ина бинен как расай дар ҳамин модел то ҳамин поёни поай. Беҳад материали хушрӯай духтаро, марҳамат. Кадомида дар кор боша. Ай 46 то 52 ай. Ай бо расветкаи сиёҳша дорам. Озӣ бо нишонтон метиям. Расветкаи сиёҳшам ҳастай. Ина духтаро расветкаи сиёҳш полни гӯем. Ҳам остинош, ҳам қадаш, ҳамаш ярангай. 46 ай оз датанаи модел. Датанаи манекен гӯем. Иншам ҳам хей. Ранги ҳамон пештара ки нишон додам. Инҷаш ҳам хей баста меша. Хоҳӣ мебанди, нахоҳӣ намебанди гӯем. Беҳад материалаш гӯем приятняй. Беҳад материалаш ба қуввати хушрӯай духтаро. Марҳамат. Ай 46 то 52 ҳастай. духтаро баъд бисёриҳо гуфтан размери калон ай 52 то 58. Назима бинам. Ай 52 то 50. Не, ай 50 то 56 ба фикрам. Ай 50 то 56 ҳастай. Инаи модел. Беҳад гӯем свободна гӯем. Инҷаш кушоди хушрӯай. Бинен. Оз датанаи модел 50 ай. Размери 50 ай. Бинен чӣ хел хушрӯай, штаплай, паладной. Инҷоша бинен хел манжетак дора.
Беҳад ба зебо ки хушрӯй, турецкий штаплай. Остинош хеле ранги сиёҳай. Танаш ҳам хеле горошек. Пешин хеле ники назадагияй. Бинен хеле ба зеб. Тугмош рабочияй. Метонем ки кушоен, маҳкам кунен. Гудакҳои майдадорда беҳад нағзай. Хеле дарози то заминой. Кадамда дар кор боша марҳамат. Размерои калон. Пушташ намехалай духтаро. И манекени мавқеъ обод нестай. Бароям метарсам гардондан. Чапанаша гуфта. хел борика грибонуш бем. Беҳад ба зеби хушрӯй духтаро марҳамат. Инаи остинош трикотажай духтаро. Остинош штапл неста трикотажай, маечни. Маечни ба қувватаки хушрӯ, танаш бем хадаш штаплай. Духтаро инаи двойко бо аид свеча овардагим, гӯем расветкаш. Ячед бесту бачам. Датанаи модел размери 44. Большамеркай ба фикрам камтар. Юкиам хеле свободна места. Курта почаҳай. Инам хеле дарозай гӯем айзону поёнай. Бем аввал метонем пушен. Калта нестай. Гӯем инаиҷа зону боша, ин айзону чанқа поёнай. Беҳад духтуш хушрӯй духтаро, материалш беҳад датана гӯем штаплда, палатнои ғалсакаки хушрӯй. Качестваш гӯем нағзай. Замок дора, пешин хез замокш гӯем рабочияй. Кудак дородан беҳад удобнияй. Ози я расветкаи дигашна датанай вай столкашолш кадагиём. Ози вайша нишонтон метиём. Пушонда ки хушрӯ бибинен. Инай расветкаи дигаш духтаро. Ё ҳардаш як моделя, нам хеле пеш замок дора ина. Датанаи модел размери 44 духтаро. Нам хеле качестваи духтагиш ва пеши духташ гӯем гап неста. Ҳама ҷош ва авилё кадаги обработка кадаги гӯем. Картапоча кадамда дар кор боша марҳамат. Размерои ё ба фикрам гуфтам ё нагуфтам. То 50 ба фикрам ҳо. Размеришон то 50 духтаро марҳамат. Кадамда дар кор боша нависен мада. Доставкаи мо почта Россия ба ҳама шаҳрҳои Россия доставка гӯем дорем. Ҳамин рӯзе ки гӯем заказ кардем, ҳамин рӯза худаш мо мерем иншоалло ки ройтон мекунем. Оз ман ёрия тараф кунам, мужскоира шуда нишонтон тиём. Ина духтаро двойкаи мужской 1800 рублей нархина. Гӯем 100% хлопок, 100% пахтагияй гӯем, 100%. Беҳад материалаш хушрӯй, сразу як размерша шавҳарам пушта рафтан кор. Размери 44 ҳастай, баъд 44 50 ҳастай, баъд 52 ҳастай, сеташ мондагияй. Ай сета мондагияй. Ай бо расветкаи ин хелишай. Расветкаи хакиш ҳастай духтаро. Ирам ҳами хел МК, ЛК, баъд XL ай, баъд XL дата XL ай ҳам хеле ай ба фикрам. 50 46 ай, 48 ай, 50 52 нам хеле мерава ё. Ина дӯстони азиз, кадоме ба шавҳарошон гӯем заказ кардани гӯем приятный кардани боша марҳамат. Брукошон беҳад хушрӯй, киса доран, стили спортивни бо ин замок доран, инҷош хеле бо манжет дора. Капюшонка тиям кадомда мактуб боша марҳамат. Иам ҳамин моделай, просто размери свети хаки.
ҳозма дигарша нишонтон тиём яшак шуда мондум ки инаи ҳастай бу духтаро 2300 нархиш 2300 трикотаже бе капюшонаи капюшон надора инам хел беҳад материалаш хушрӯай ай миён поён меиста гӯем дарозиш бемалул миёна гӯем мепӯшона ина брукаш ина бинед чӣ хел хушрӯғавасакки хушрӯай гӯем бақувватайда охе кисош вай дора замок дора спортивния ино ма барои гӯем шавҳарам ошноошон вай кардам барои амно заказ кардагиём агар ки шумо да маъқул боша ҳама хел чизо марҳамат метавонед заказ кунед ман да палинтилина бо барои савдо заказ мекунам хостум камтар гӯем бифаҳмам ки шумо да мақсад ҳамин чиз дар кор ҳастай нестай агар ки маъқул боша ҳамин чизо дар кор боша медонам ки ҳамин спортивниё да магазино ай 2500-3000 боло ҳастай итак качествои хушрӯкатӣ намеёбӣ барои ҳамин ман аёҷа заказ мекунам инами ошнои шавҳарам дар тумен пури магазине яъне ки айма вай мекардан ки хоҳиш кардан ки мода заказ ка гуфта ё ҳамашон подзаказан ха шумо агар ки дополнительно хоҳед ман ядлинейкаи заказ кардагиам гӯем бисёртар штучни ва ё заказ кардагиам метавонед ки шумоам заказ кунед шумодам рӯй мекунам ай шаштай размери ай ҳама майдаш 44 ай 44 46 48 44 46 48 50 52 54 ай калони калонаш инам хел дӯстони азиз дар ҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам шукои ма ҳамаша ҷобаҷо кунам аку пакетошон да андохта марҳамат кадомида дар кор боша нависен ба почта Россия ба ҳама шаҳрҳои Россия доставка дорем рӯй мекунам дар ҷа хачмо хайр хуш мекунам дӯстони азиз то видеоҳои оянда худоёру мададкоратон أحب الوفاء بشتى الصور أحب الوفي